диққат диққат мардами пите ҳамбас кунен бародаро ҳамбас ҳаҷмет ҳиҷумаш ини миҷад بهترین انسان های کارای بهترین داره бародармон акаи мусо дар ини ҷай бисёри бародара хуб мешиносен асобина бачаҳои дар москва будагӣ ин бародар хизмат карага чанд сол дар москва кор карага мисол клиентҳои дар москва будагиш медонанд ин бародар бениҳоят таҷрибаи хуб дорад дар ҳамин соҳа ва ҳамин бародармон кӯшиш кард бо заҳмату меҳнату бои сусу ҷамъу гир кард дар ҳамин питер ҳиҷомаи хидшак шудагай таҷ мет ҳиҷома метро проспект просвещен дар ҳози ман дар аввали видео дари метро биромадану омадану дуромадану мисол ҳамаша мондагим гуфти ҳамун гапоиҷа поминакҳои метрои проспект просвещенайним хаядари метро меброем берун тарафи дасти чап тоб мехӯрен ҳамин пеши ними здани ҳамун метро қати ҳамун супермаркет қати ҳамин тоб мехӯрен ҳамин дари метро биромаде тарафи дасти чап тоб мехӯрен рост мебиёи ними доми баланда диден на ними доми баланде ки пешай ку ҳамин доми баланда баршда магазини народния ин аввали ман нишон метем диде иними стрелкае нишон додагим иними магазини народния диденша пешиход қати мегзарен ҳамин хел раҳи осонша ман нишон додаи самтонада мегзарен пешпеши иними дом рост омадан мегира ягон стовно мехӯрен рост мебиёин иними здани шишагии супермаркет ай пештон меброя ин магазини народния ҳамин хел медроен дурини ҳамин магазин дар ин магазин ки дур омаден тарафи даст чап сраза то мехӯра эскалатор қати меброен сеюм этаж ки бур омаден наҳум павилён аёто наброя бародаро меброен наҳум павилён иними ҷои таҷриба байд нигоҳ кунем пеш бибародар нигоҳ кун дар инҷа сета ҳамин хел ҷош тозаи озода ҳама фоидави сета катои замонавӣ гуфтиу гапо мондагиай ва дар инҷа боша нигоҳ кун бочко мебиёен фитабочка кадом нафаро ки фитабочка гирифтанен ҳиҷома гирифтанен бародармон гаймарит ҳам табобат мекунад ассалому алайкум бародари касоре ки моро мебинед хуш омадед ба шабакаи акаи исмоил бародари азиз мо ҳама рӯза аз соати 10 саҳар то соати 22 шаба дар корем бачаҳои камтар дертар ҳамин занг занӣ қабултон мекунем яъне ки условия кори мо ҳамине ки фитасауна кедровая бошка баъди масаҷ ҳиҷома банкамонӣ яъне хунгирӣ ҳамаш ҳастай ба ғайри касое ки мехоҳед гаймарӣ табобат кунед нишонҳои гаймарӣ бародаро ҳамиҳо ҳастанд ки дар области пешониитон ва бари бинитон дард ҳис мекунед вақте асобина сартона накрон мекунед хоб дуюм нишонааш ҳамин ҳастай ки дандонотон хун меравад тез гириб мешавед бӯи ғализ дар машомтон ҳис мекунед ҳамиҳо нишонҳои гаймарӣ ҳастанд метавонед иншалло биёед бачаҳо мехоҳанд ки мисол отдельно фитабочка кунанд чанд сум касое ки мехоҳанд фитабочка кунанд нархаш 800 рубли тока фитабочка бале чанд қадаре ки мехоҳанд мешинанд баъзе хеле ки ака касое ки 5 маротиба меоянд ку шашум маротибаш бесплатна бочка ё ки ҳиҷома бочка ҳиҷома чанд сум ҳиҷома камедроям баъди бочка массаж мекунем дастқати аппарат қати банка мемонем баъди наифе махсус вакуумни китаист ки магнитай бародаро ина дар наворози мебинем ихеле мемонем ҳама ҳамин нархнома ҳамин 2500 сум асобина саволе ки бисёр метиеш мо чиай албатташ мо ҳақ доред ки бидонед ки банкҳо наванд ё ки не банкҳо пачка ҳатман аз барои як нафар як бор истифода мешаванд тамом адресошо дар рӯи экран мемонам ҳамин нигоҳ кунеда бачаҳои питер медонед ҷара ҳамин чида проспект просвещени магазини народния кун унҷа сеюм этаж даёз хай бо ман омадан шайраф дур омадан ҳамаша нишон метем рақамҳо дар рӯи экран мебуро ватсап ҳам дора ва кадом нафароятон ки ёз ман дорувора дар давоми видео мемонам ай дорувоша китобоша ай чизош мисол заказ карданин дар ҳамин бародар худаш муроҷиат кунем дар сафка мекунам ба тамоми шаҳрҳои россия равуд ва ҳамин дурим питерам дар сафка дорам алло нигоҳбонтон барори кор бурад бародарон мо гуфтанамона ки акаи исмоил дар шаҳри санкт петербург буд пеши шумо дар қадри қимат дорам нонира хӯрдагӣ ман барои ҳамин бародар махсус падарка тайёр мекунам ки касе меайноми ака ман намедонистӣ ина падарка ман нафаҳмидам гапа падарка айноми ака исмоил деке ба айноми ман гап заде деке гӯш кун бародарон дар питер медонистен ҳиҷоми ман меомадем ман ҳиҷома мегирифтам то ё ки коргарон ҳамин бародар ҳамин шогирдое ки ман дар кор мекардам шогирдои ҳамин одамам
чӣ дуругум ман хуб ман гӯям шогирд ба ҳамин дар ҳамин соҳаи ҳиҷомагирӣ чи шогирдои амино мешавам амино ёдгирифтагим ай нозукиёшав ҳама чизоша ҳамин бародаро омӯхтагим мақсад устод ҳисоб мешаванда ҳиссиёти такаббурӣ надоранд аллоҳ баракатшон кашто ба дили пир биён ҳиҷомагирӣ ҳамин ҳиҷомагирӣ ман агар писанд омада боша кадомеда биёин ин ман 10 баробар хуб ша мегира ҳиҷоматон аллоҳ нигаҳбон.